Дар ин видео 5 ҳолатеро тамошо мекунем, ки да чиво страшниян, да чиво тарсноканд, ки шуморо намемонад, ки ором хоб бурен. Албатта ки агар шумо одамое бошен, ки аз ҳамин чизо битарсен. Пешакӣ огоҳӣ кардам бародаро, одамое бошанд, ки филмҳои ужасӣ ё ки ягон филми паранормалиро тамошо карда натонанд, ин видеоро бародаро тамошо накунед. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Ссилкаи дар комментария бидиққатӣ метавонед бигзарен, регистратсия кунед ва дар ҷанговару бозингарои дӯстдоштаихтон сум кор кунед. Дар хиди сайт бидуроен, дар пеш бозӣ ки ё ин ки ҷанги кадом ҷанговаро ҳастай, ҳамаи рӯйхатошро мебинед ва дар ҷанговаре ки боварӣ дорен ё ки дар дастаи бозингар метавонед сум кор кунед. Фаромӯш накунед бародаро, ки агар полин регистратсия карден, дар вақти якм депозитон ба промокоди канал то 6500 рубла метавонед ки бонус ба даст биёрен в зависимости аз суми мондагитон. Адия Вайлот як тамошобини интернетӣ ҳастай, ки муроҷиат кардагиай ба блогер ба хотири оне ки хеле ҳам нооромай дар хонаш, ба хотири он чизе ки дар хонаи ӯ рух метавад. Албатта ин духтарам ба мисли дигар духтаро дар хонаошон ҳар нағмаву нағомоту бозичаҳои барои ухажват кардани хичон доранд ва ин духтар як аппарат дора барои массаж кардани рӯай ва вақтҳои охир ҳамин аппарат каме ғайриоддӣ рафтор мекунад ва дар аввал вов хиёл мекунанд ки просто ин заводскои бракай хид ба хид, яъне ки гирён мешид шав. Вой хеле фикр мекунанд то ҳам ҳолатере ки камера установид мекунанд ва мебинанд ки ин чӣ кор мекунад. Яъне ки чӣ хеле ки шумо дистем бародаро, хид ба хид аппарат гирён мешава, кор мекунад ва направлениша ҳар тараф тозанд мегирад. Ин хеле не ки мисол бугӯи замеканика на як гирён шава бумране, гӯё ки кадоми ӯра гирён мекунад, яъне ки кнопкаша пахш мекунад, аз дурун замекад намекунад, кнопкаша меҷиқад. Ва ба ғайр аз оне ки кнопкаро ҷиқида ӯра дар мегиронанд, хиди ҳамин аппарат бародаро аз ҷош беҷо мешава. Майли агар ки бигем хидиш гирён шава, давай допустим всё равно замекад кардагиай кнопкашам гирён шидай, хичам ба кор даромадай. Не ки чӣ ин аппарата аз ҷош беҷо мекунад, яъне ки ба ин тарафу тараф товуш метавад. Ин наметавонад ку замекани ӯро охил кунад. Ва чӣ хеле ки ҳамин духтаро мегӯянд, дар ҳамин хона пеше ки як духтаре зиндагӣ мекарда, ки пешаи мурданаш ҳамин массажни аппарата мехара, ӯ успед намекунад хича массаж кунад рӯшаянеки ва мембра ва ба гуфти ё ки рӯҳям мондагиай, ҳамин хотир ин аппарат хидиш ба хидиш кор мекунад. Не бародаро, ин хеле гуфтагӣ несте. Но ҳамин хеле мегуфта агар гапира бовар мекарданд. Ман намедонам бародаро чӣ кор шидагиай, шумо дар комментария бинависед. Niveles. Y creo que en el video pasado hasta se ve cómo se prende y se apaga así de la nada el foquito y tiene que pasar por 3. Irá 1, 2, 3 y se apaga. ¿Ok? навори ки ҳозир шумо мебинем бародаро, дар яке аз номбоихонаҳо бо камераи назоратӣ ба навор гирифта шудагиай. Чизе ки шумо дар кадр мебинед, ира барои сохта кардан хеле ҳам душворе. Коре ки шумо дар навор мебинед кори оддия, яъне ки кассир нонора дар пакет медоза ва сдачи мекова барои харидор ва дар як лаҳза пакет хидиш ба хидиш меҷунба. Дастаҳои пакет намеҷунба. Агар ки мо фикр кунем ки аз дастаи пакет ягон чизи бастагӣ кашидагиай, яъне ки пакет як намуди меҷунба ки гӯё аз дарун ҷумедиста боша. Ноно наметавонанд ку зинда шаванд. Дар пакет қариб ки 500 грамм нон буд, яъне ки ин хел чизи вазмин наметавонад ки хид ба хид биҷунба ё ин ки бигем стол неровни буд, ҳамин хотир ҷунбид. Не.
ва ачхеле ки шумо мебинед реаксияи духтарам ранги тарсидагиворе нест барои он хотире ки дар ҳамон лаҳзае ки пакет меҷунба духтар сараш паст буд касара нигоҳ дошт. ин ҳолата танҳо як пара чашмаш қатъиам хез заметид мекуна як нигоҳ мекуна уно хуб намебина ки чӣ кор шудагай боядан ира дар камера мебина ва хеле ҳам метарса айко. Хасе Гонсалес яке аз тамошобини интернетии испониёӣ мефириста. Навори ки ӯ роҳӣ мекунад то ҳозира худаш фаҳмида наметавонад ки дар инҷа чӣ рух додагиае. Яке аз сехҳои мебелии оддие ки заказ мегиранд ва мебел месозанд. Дар нигоҳи аввал дар инҷа чизи ғайриоддӣ метавонад рух буда. Ҳичи, просто мебел сохтаистанд. Не ки ҳамаи ҳолат тағйир меёбад вақте ки ҳамон рӯз камераи назоратӣ як чизи хеле ҳам ғайриоддиро метавонад ба навор бигирад. Яъне ки чӣ гап мешавад? Яке аз ашёҳо аз болои столай намедонам ягон прилавкаи чай меғалта ва реаксияи худиро бо чӣ кора шумо тамошо кунед ки барои актёрӣ кардан ё ин ки бигӯем постанова кардагӣ на он қадар тоғрӣ мегирад. Яъне ки бештар монандаи ба он ҳолате ки и аз ростӣ боша ва дар ҳамин лаҳза аҳамият диҳед ки вақте ки ҳамин ашё меғалта светам мисли ки як торик мешавад баъдан рӯшан мешавад. Кадом энергетикаи дар ҳаминҷа ворид шудагӣ ворид метавад ва ҳамин ашёе ки меғалта наметавонем мо бигӯем ки просто нишеб буду ғалтид. Ашёя намуди меғалта ки гӯё кадоми телаш мекуна, яъне ки мепара. Шумо чӣ фикр доред? Метавонед дар комментария бинависед. видеое ки ҳозир тамошо мекунем ба мо мефаҳмонад ки мо ҳама вақт бояд ки ба диққат бошем ба ҳолатое ки дар гирди атрофи мо рух метавад. Видеое ки ҳозир мебинед шумо як блогер духтар дар каналаш партофтае ки дар канали ӯ на он қадар видеоҳои бисёрам астае ва сабаби ҳама видеоҳои охирона партофтан дар ҳамае ки ӯ мехоҳад нишон буда ки як чизи ғайриоддӣ дар подвали ӯ, яъне ки дар таххонаш рух метавад. Гарчанде ки дар видео и чизи ғайриоддиро мо дида наметавонем, не ки ба гуфти худи духтар сагаш ӯро хеле хуб ҳис мекунад. ин ҳолат ба воситаи як чанд камера ба навор гирифтагиа ва охирон наворе ки шумо мебинед албатта ки хеле ҳам ҳайратоварае. яъне ки шумо чӣ хеле ки дар видео дидистен саг як намуд позитсия гирифтагиае ки мегӯи ҳамудара қараволӣ кардаиста боша, гӯё ки дар паси ӯ касе боша. ҳатто вақте ки сага файрод мекунад номушқатӣ гӯш намекунад. ва духтар меояд мегӯяд ки мо зима дараҳӯӣ мекунам. Дараҳӯӣ мекунам ва тарафи саг мегӯяд мебинӣ ҳеҷ кас нест. Не ки саг як намуди рафтор кардаиста ки гӯё касеро медида бошад дар оҷо. ва дар охири навор агар шумо аҳамият дода бошед як чизи ғайриоддӣ дар ҳаминҷа рух метавад. яъне ки чиягӣ дар худаш маҳкам мешавад. бале духтар мекушояш, но намепӯшаш. баъдан чӣ рух метавад ҳеҷ кас намедонад ки историяи духтар чӣ шудагиа, барои чӣ хотире ки баъди баромадани ҳамин видео 9 сол боз дар канали ӯ ягон чиз рух надодагиа, яъне ки ягон видеои нав нест. ин видеое ки ҳозир тамошо мекунед аз тарафи Кен, яке аз американски блогерҳо сабт шудагиа. дар каналаш ӯ чизои ғайриоддии даҳшатнокеро ба навор мегирад, мепартояд ки дар хонаш рух метавад. яъне ки основной дар канали ӯ дар бораи садоҳое ҳастае ки дар хонаш мешнавад ва чизои ғайриоддие ки дар ошхонаш рух метавад. не ки аз ҳама чизи даҳшатнокаш ҳамон ҳолате рух метавад ки шаб ӯ телевизор тамошо дошт. дар ҳамин муддате ки ман дар ҳамин хона зиндагӣ мекунам, ин ҳодисаҳо номаълум аз куҷое рух медоданд ва албатта ки ин коро маро метарсонад. And they can scare the living crap out of you. Son of a...
What the hell Kita. are you? Honey, what the hell are you? یعنی که در نوار شما میبینین که وقتی که یه آدم تلویزیون تماشا کرده است در پیش تلویزیونش یک سایه پیدا میشه و گم میشه. درباره ساخته کردنش اگر فکر کنین در اینجا мотивی بسیار، یعنی که یه آدم کانالش основанай در همه خیلی چیزا و خانه полный تاریکه. اگر یکون آدم هم برویه با خچه پس کنه، یعنی که از روشنی تلویزیون اگر گم شود دیگه در پایان نمیبینیش، برای که خانه слишком تاریکه. من میفهم تلویزیون تماشا میکنی، но به این درجه را تاریک کردنش من نمیفهمم. نو خودش میگه که این همه کارو راست راستی رخ میده و من میترسم. خیلی لگیش که فکر کنیم اگر بترسی چی بات نمیکشی یگان جای دیگه برای. короче من نه اونقدر باور دارم بارو در ایروسی بودن این کار. خیلی شما میتونید فکراتنا در کامنتاری چون هر وقت بنویسین. تماشا میکنیم ویدیوی بعدی را. البته بسیار حالاتو ما چیزایی را میبینیم که در اصل نیسته. یعنی که مخمون در سرمون از سبب ترسمون میسوزیم. هر یک آدم به خودش اپریلیونی فوبیا داره، یعنی که چیزی که از اون میترسه. یگان نمو چیزی بعد هیبت با خودش تصویر میکنه و در وقت تنهایی میترسه. یگان بعضی سایه یگان درخت یا یگان چیز دیگه را بینه با مانندی همون میکنه میترسه. اروسایی را самовнушение میگن، یعنی که خودش در خودش میسوزه امورا. نه که در اینجا اگر میگه که اویو کامera میتونه که самовнушение کنه، یعنی که خودش در خودش تصویر کنه ترسه. ویدیویی که از تماشا میکنین خیلی هم سخت ترساندگی و با تشویش آوردگی آدمایی که او را دیدن و فکر در سرت میاد که آیا در اصل میتونه که راست باشه و یا اینکه تا کدام اندازه میتونه راست باشه. شما در این باره چی فکر دارین برادرم؟ پول تره؟ نه مانند نیسته. شمال شیدک مانند نیسته. یگان کس بند قطی کشیدک ایشم مانند نیست. برای چه خاطری که اگر را بکشی ای میجاقه خیلی رنگی چوری سادگی و یا نمودی حرکت کرده است که با کشیدن هم مانند هم نیسته. با فکر شما برادر در این نوار چی رخ داده است؟ فکر اخلاقتون در کامنتاری بنویسین. ویدیوی نما انتظار باشین. همه در خیر تا ویدیوهای آینده.